Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азиз, меҳмонони канали мо, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз пеши навори худмона сар кардам. Ман мехоҳам ки аввало ба як саволи шумо ки ҳамвора омада савол медиҳед, дар таги видеои ман менависед. Ҳамон саволи шумода ҷавоб будам, баъд мегзарам идомаи навори худмонда. Чӣ хеле ки ба ҳамаи шумо маълум аст, ман дар бораи як духтараке ки хона баромадагӣ буд, гумшудагӣ буд, духтари шиноси наздикмон, номаш Маҳфузахон 22 сола буд. Дар бораи мо ду бор видео кардаги будам, видеообрашение ки мисол гумшудагӣ агар дар ягон ҷо дидагӣ бошед, мисол хабар бидиҳед, рақамҳои телефони мада занг бизанед. 1 сентябр гумшудагӣ буд, дар хона баромадагӣ рафтагӣ барнагашта буд. бовар кунед, вақте ман видео кардам, бисёри одамо нависонданд, мисол гапҳои қабеҳ нависонданд таги видеода. Хеле одамое ки мисол ба одам гуфтанашон забони шахс намегарда, ку бисёр буданд дар рӯи дунё. Нависонданд ки вай қати касе оли дам гирифтеестай, ӯ қати каси баромада рафтагиай, оли пайдо мешава, ғамша нахӯрен. Инам хеле гапҳое ки дар кор набудам хеле гапҳоро гуфтан. Хеле одаморо ки ман одам ҳисоб намекардам, одамое ки хеле сухан гуфтагӣ буданд. Дар рӯзе ки мисол мусибат омадагӣ буд, дар сари одамо мусибат омадагӣ, ба ҷои як сухани нағз нависен, ба ҷои як мисол поддержка кунен, дилбардорӣ кунен, шумоам хеле гапҳои сахт задагӣ будед. Лекин мутаассифона имрӯз ман шуморо ғамгин мекунам бо одамое ки мисол шумо переживат карден, ҳамроҳи ҳамон оила ғам хӯрден. Фақат менависонем ки апаҷон чӣ шид, дилмона сӯхта гирифтак, моам зиқ шидем. имрӯз мисол ман хабари нохуша шумода мерасонам ки мурдаи ҳамин духтарака ёфтанд. Духтарака зинда наёфтанд, мурдаша ёфтанд мутаассифона ай таги об. худоҷон ҳеҷ каса ирӯза нишоната, ягон падару модар ғами фарзанда набина. худоҷон ҳамаи фарзандакҳои моро нигаҳ дора. Мо дар куҷое бошем, Аллоҳ нигаҳбон бошад. Дар ҳамин ғарибии мо худаш як касал ай. Ҷудо ай падару ай модар ай ҳамаи хештавор. ҳамаи бовар кунед, ҳамин хеши тавори мо, ҳамин фарзандомона. ҳамаи чизи мо бойгарии мо дар ҳамин ғарибии фарзандомона. Дар куҷое бошем хайр. лекин бо дар ғарибӣ бо тимболе ки мо дигар ҳеҷ ка надорем. вақти фарзанда гум мекунӣ, тим боле боем хеле вазъиядаку намедонам. дуо кунем дар ҳаққи наздикош, дар ҳаққи мисол падару модараш ки худоҷон сабри ҷамилшон бута, сабри ҷамил, фақат сабршон бута, тоқатшон бута. ин ғама намедонам ва ё чӣ хел таҳаммул мекарда бошанд. худованд ҷои духтарака ҷаннат куна. ҳеҷи надидаи дунё, намедонам барои чӣ хел шид. ҳеҷ ка намедонам. Оле инам хеле дӯстони азиз, дар куҷое ки бошед, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. худтона ва фарзандотона ҳамеша эҳтиёт кунед. дӯстони азиз, чӣ хеле ки ба ҳамаи шумо маълум аст, ман дар Фаберли кор мекунам. тӯли 1 сол шид ки ман дар Фаберли кор ва фаъолият мекунам. шукронаи Аллоҳам мекунам ки ман дар худовандам хеле кора дод, лоиқи ман донистам ин кора. бениҳоят кори хубе, бениҳоят кори нағзе, бовар кунед. барои мо занҳои мусалмон ки мо дар хона нишаста ризқрӯзии худмон ёфтаестем. инам хел агар шумоам хоҳиши кор кардан дошта бошед, ҳамроҳи мо регистратсия кардагӣ набошед, марҳамат метавонед ки дар рақамҳои дар болои экран будагӣ дар ватсапи ман нависед. ман шуморо корам мефаҳмонам, маълумот медиҳам, шумо регистратсия мекунам, кора ҳамаша айнод меомӯзонам. то директор шавед, дасти шуморо мегирем. директор ки шиден, бо ягон тӯҳфаи қиматбаҳо ай тарафи ман мегирем иншоаллоҳ. ва мо ҳам хеле ҷоя дасти ба даст ба қуллаҳои баланди Фаберлик иншоаллоҳ ки мерасем. дигаро тонистан, шумо ҳам метавонед. ягон ноумед шидан дар кор нест. дар ин кор фақат ихтиём боварӣ дошта бошед, ҳамаш хуб мешавад. инам хел дӯстони азиз, ҳозир очередной гуфти гапҳо закази ма омада кай Фаберлик. мо заказ роя мекунем бо тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон, ҳамаи ҷо клиент дорем. мо да занг мезананд, мо равон мекунем. бисёриш мисол масъала замонс роя мекунам, ба хонаи мара намеянд. ин заказҳои хидмат барои амрӯз ман метавонам ки нишон бидам. барои хонаи хидмат заказ кардагиам чизон тамом шидан. хел ман фақат заказ роя мекунам. клиентом тамоми ҷо ҳаста, заказ мекунам, ман равон мекунам. дастафка тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон, ҳама ҷо бо такрор мекунам. дорем, марҳамат метавонед ки заказ кунед. бо як чизи дигар дӯстони азиз гуфтанем ки заказа мо пеша ки аплачивать мекунем барои ҳамин одамое ки мисол нав заказ мекунанд бори якум. вақте ман мегӯям ки заказ аввал аплатит кардан дар кора ва ё фикр мекунанд дарав ки мисол апа бо ягон фанду фиребш набоша, бо фиреб нахӯрем, точно меёранд. ин хел фикр кардан дар кор нест дӯстони азиз. ман ягон каса фиреб кардагӣ нестам, фиреб кардани нестам. барои 1000 сум, барои 500 рубли шумо ҳеҷ вақт ман обрӯи хидмат намерезонам. ман канал дорам, ҳама маро мешиносад. так что ин кори ман барои 500 рубли шумо бо мегӯям барои 1000 рубли шумо, ина барои 5000 рубли шумо ҳеҷ вақт ман ай корам
мисол даст кашидани нестам, мисол обрӯи худмаро измонданӣ нестам. Барои метавонем ки бо дили пур заказ кунед, заказ кунед. Иншолло ки 2 рӯз 3 рӯзда омода ба шуморо мерасад. Ба Якутия ва Хабар аст ки тамоми ҷоро мо заказро мекунем. Инам хеле дӯстони азиз, ман ина заказ кардам, заказҳои мо омаданд. Инаи духи бениҳоят хушрӯ парфюмер невада, номаш Валентин Юдашкин, Валентин Юдашкин мужской. И запаха ман хеле нағз мебинам ки ман ошиқи ами запаха, бовар кунед. Так мардак ма буфора нафора кун, ман амира фақат заказш мекунам, фақат мехоҳам ки ами бушапада. Ман худам ягон вақт ами чӣ мекунам, истифода мебарам. Бениҳоят бӯи хушрӯ дора, бӯи ами стойки дора. Як бӯи дора ки ман передават карда наметавонам. Бениҳоят бӯш хушрӯ. Заказ кунед, дӯстони азиз, бародаро, барои худтона, хӯрои азиз, апои меҳрубон метавонед ки барои шавҳаротона, барои писаротона заказ кунед, пушаймон намешавед. Бениҳоят бӯш хушрӯ, бовар кунед. Инам хеле бои ҳастай женский, мужской Валентин Юдашкин и женский Валентин Юдашкин. Инам уже кушодагишон буш бениҳоят хушрӯ, бӯи стойки дора. Асобинам духтаракои мусулмони мо, духтарои тоҷики мо бисёр заказ мекунанд. Тоҷикистон бушам хеле паҳн мешавад. Любое касе буда мегузаштагӣ мепурсад ки духи чӣ шакидагиен гуфта. Ай шумо мисол мепурсанд. Инка метавонед ки заказ кунед. Так, хай нами жидкое мыло хонада тамомшудагӣ гирифтам. Баъдам хеле витаминои чӣ дорем, баъд витамини тамоми чиз фабрида ҳаст 10,000 намуди маҳсулот ҳай. Барои зано, барои мардо, либоса, мисол попушӣ, даже витамино, кофе, чой, ҳамаи чӣ дорем. И витамина ман гирифтам барои укреплят кардани иммунитет. Мисол баъд пӯсти рӯро хушрӯ мекунад, нохунҳоро бақувват мекунад ва мӯи сарро бақувват мекунад. Иммунитета ами чӣ бактерия бошад, чӣ инфексиони ами касалое ки бошад, ами вақте ами витамина истеъмол кунӣ, дига касалора намешавад, иммунитетат бақувват мешавад. Метавонед ки заказ кунед. Инам хеле дӯстони азиз, шампунам тамом шуда, баъд бальзам. Ман инами шампуни серия Эксперт заказ мекунам, фақат бальзамаш моро мулоима ки хушрӯ мекунам. Так, инам хеле метавонед заказ кунед. Баъд барои окрашенных волос бо ин хеле шампун заказ кардам. Ини серия Экспертай мӯи саре ки чӣ боша, краска кардагӣ боша, ай метавонед ба ин сартона мешӯем. Мӯи сартона мулоима ки хушрӯ мекунад. Цвет ямо краскара бо равшани гӯё ки навами краска кардагӣ боши сартан хеле мекунад. Ай бо бальзамаш ҳастай. Ина бальзамаш не ҳастай. Бениҳоят хушрӯанда. Чизои Фаберлик бениҳоят нағзанд. Ҳамаш сертификати ҳалол дорад. Мисол мо як крема мерем ай магазин мехарем, чӣ медонем дар таркиби ӯ чи ай? Мисол тим более ай за граница омадагӣ боша. Мо намедонем таркиби ӯ чи ай. Фаберлика ҳамаи маҳсулотош сертификати ҳалол доранд. Ягон чизе ки барои мусулмонҳо запрещёни бошад дар таркиби маҳсулоти Фаберлик нестай. Метавонед ки бо дили пур заказ карда истифода баред. Баъд кремҳои Фаберлик кремҳои кислородниянд, дар ҷаҳон дар ҷои якум истанд. Кислород бояд ки дар пӯсти бадани мо ҳамеша расад. На танҳо мо худмон кислородро нафас мекашем, балки тамоми пӯсти бадани мо бояд ки ай кислород бой боша, кислородро нафас бикашад. Агар кислород дар пӯсти бадани мо нарасад, бидонем ки пӯсти бадани мо, пӯсти рӯи мо ба зудӣ ожанҳо пайдо мекунанд. Барои ҳамин ҳатман ай кремҳои кислородии Фаберлик шумо бояд ки истифода баред. Ина мехел. И боша средства посудомоечные. Посуд намешӯем, ки блестет мекунад. Бовар кунед. Так, баъди хеле чӣ заказ кардам. Кондитсионер барои биллиард. Ман фақат ин восточный пиён заказ мекунам. Ай ду фата заказ кардам. Так, и боша барои ами қолинора тоза кардан. Мешапи ва шутка мешакида. Қолина дивана чизе боша, ранги мегӯ ки химчистка тоза кардагӣ боша ами қолина диванода. Бениҳоят хушрӯ. Так, ина бо як кондитсионери дигар. Так, что посудомоечные средства, бо ина як дигар. Порошокош бениҳоят хушрӯ. Порошок не заказ кардам, унҷо мондагии моли. Так что барои кӯдако шампун, бальзам метавонем ки заказ кунем. Бениҳоят хушрӯ. Так, краскош бениҳоят нағзай. Ман вақте ки дар Фаберлик кор намекардам, ҳар моҳ зармакраска мекардам. Краска тез мерафта. ҳозир боша 3 моҳда як бор мекунам. Бовар кунед, 3 моҳ мебарад. Моро блестяще хушрӯ мекунад, мулоимак мекунад. Цвет як аҷоиб хушрӯ метиҳад. Аи боша креми дӯст доштаи ман. Кремам тамом шуд. То охир, то қатраи охиронша ман истифода бурдам. Крема тамом шуда. Ина бо заказ кардам. И крем барои доғи рӯра нест мекунад. Так, веснушкаи рӯ. Ами чӣ проблемае дошта боша, руд нест мекунад. Сухтагиҳои рӯра мегирад. Баъд метавонем ки ранги увлажняющий крем, увлажняет мекунад рӯра. Так, метавонем ки ранги
тональный крем истифода барен. Ранги хеле чеда сметанаи сабсафедаро сабсафеда ки нежная, ки хушруак мекуна. И ҳастай мисол моментально осветляющий наи баъд бо отбеливающий ҳастай. Ҳардушни яхелада яташ начино яташ дневно яташ метонем ки шав истифода барем яташ метонем ки рӯз истифода барем. Муддати ами 1 моҳда рӯтон ранги мисол пӯсти рӯи кӯдак мешавад. Бениҳоят кремои Faberlic бовар кунед хушрӯай. Марҳамат кунед дӯстони азиз заказ кунед доставка тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон ҳамаи ҷо мо дорем. Пушаймон намешем, клиент мешем, як ҷоя кор мекунем. Агар ки дар Faberlic кор даромаданӣ бошен, хоҳем ки ҳамаи ҳамин чизро ба скидка бихарем. Так вақте шумо коргари Faberlic шуден, шумо да 20%, 26% маҳсулоти Faberlic арзон мешаванд. Ай тарафи Faberlic мисол компанияга тӯҳфаҳои нағз ба даст меорен, ай тарафи наставникотон, директоротон тӯҳфаҳои нағз ба даст меорен. Кор карда бо соҳиби муздҳои нағз мешавем, бонусҳои нағз мешавем. бовар кунед бениҳоят кори хубай, пушаймон намешавем. Дасти шуморо ма мегирем то директор шавира. Як ҷоя кор карда ба қуллаҳои баланди Faberlic мерасем. ин мехоҳад дӯстони азиз боқӣ дар амони Худои таоло бошед дар ҳар ҷое ки бошед. наворҳои моро то охир тамошо кунед. Дар канали мо подписатсия кардана фаромӯш накунед. Обо нашидана. худон ва наздикотон эҳтиёт кунед. хайр.